дар сайёраамон тақрибан 5 миллион ҷазираҳо аст ки дар байни онҳо аз ҳама хатарноктаринаш ин ҷазираи морҳо мебошад. дар намуд он ҷазира зебо метобад ва дар уқёнуси Атлантика ҷойгир аст ки тамоман сайёҳон ба он ҷо рафта наметавонанд. ҷазира аз Бразилия 35 километр дуртар ҷойгир аст. ҷазира барои сайёҳон манъ аст. Сабабаш морҳои он ҷо аст ки дар ҷазира зиёда аз 24 000 мор мавҷуд аст. статистикаро нигоҳ кунем, дар 1 метри квадратӣ зиёда аз 5 мор мавҷуд аст. ҷазира 11 000 сол пеш ба гуфти олимон дар натиҷаи баланд шудани уқёнус ҷазира аз Бразилия ҷудо шуда тамоми морҳое ки дар он ҷо буданд дар он ҷазирача ҷамъ мешаванд ва мондагии замин дар он ҷо таги об мемонаду ҳамин ҷазира танҳо худаш таги об намемонад. Аз ҳамин сабаб дар он ҷо морҳои бениҳоят зиёд аст. дар он ҷо бениҳоят морҳои хавфноки заҳррошон баланд мавҷуд аст. морҳо ба муддати хеле зиёд дар ҷояшон истода ва паррандаҳоро қабида мехӯранд. дар охири солҳои 90 чанд нафар бизнесменҳо тоҷирҳои пулдор мехоҳанд ки он ҷазираро тоза кунанд аз морҳои заҳролуд ва дар он ҷо боғи бананд бунёд кунанд. аммо ҳамин кӯшишро карданд, гарчанде рафтанд ба он ҷазира, яъне фармуданд ки морҳо ба онҳо ҳамла карда онҳоро мӯзаҳои тагашон баланд резинӣ ҳам наҷот дода натавонистанд ва морҳо онҳоро ба ҳалокат мерасонанд ва дуюмбора низ кӯшиши онҷоро тоза кардан мекунанд. онҳо ва дуюмбора хушро тайёрӣ мебинанд ва яроқҳо мегиранд, мераванд ки наметавонанд. дар он ҷо либосҳои ғавс мепӯшанд барои аз морҳо защита кардан ки серавно наметавонанд дар як минтақаро тоза карда дар он ҷо он як чӣ хел бигӯем як кулбача месозанд ки аз хатари он ҳам дигар аз хатари морҳои заҳролуд дар он ҷо ҳам истода наметавонанд, ҳеҷ кас ба кала